Салом алейкум дӯстони азиз. Ташаккур барои саволҳои дақиқатон, барои бовариётон. Яъне ки бисёр саволҳо кардем ки устод бо шумо чӣ хел воб бихӯрем, чӣ кор кунем, мо сум дорем, вақт надорем, ину он дорем, яъне ки сар кунем. Яъне ман ҳамеша гуфтанин ҳастам ки бисёри бародаро шояд ки бовар намекунанд, шояд боварӣ надоранд, дар интернет мебинед. Мо бародаро дорои синфхонаи худмон ҳастем, дорои мақсад складу дигар чизои худмон ҳастем, истеҳсолоту, яъне ки дигар корро мекунем. Яъне шумо метавонед ҳамин адресҳое ки дар поёни ки кол-центрро занг мезанед, мебиед ба ҳамин офиси мо. Шахсан шояд ман худам вом мехӯрам, шумо саволотонро ҷавоб медиҳам. Яъне ин маркази мо офлайн дарс медиҳем. Мутаассифона ози бо вазъиятҳое ки ба ҳама маълум аст, яъне ҷамъ шудан мумкин нест. Инди касе ки мебинед ҷамъ шудаган, ё ози дар инро ҳамчун як дар дигар корро тайёр карда истодем, яъне программасозӣ ва дигар нақшаҳо дорем барои ин ду дарак. Ҳар ин талабаи мактаб ҳастанд. Биед бародаро, биед масъала марказа во мехӯрем, ҳамаша нишон медиҳем. Ҳозир мекунед ман шахсан худам ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам, ё ин ки масъала ин номери кол-центре ки ҳаст, яъне ки чӣ саволе бошад, ино ҳам ёрдам мекунад, ҷавоб медиҳад. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо дар паноҳи Аллоҳ бошад.